ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хуҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз боз як хушхабар барои тамоми муҳоҷироне ки дар Россия ҳастанд ва аз Тоҷикистон ба Россия сафар мекунанд. Имрӯз тарихи 27/04/21 як хабари хуш дорем. Бале, нодуруст нафаҳмидед, 50% нархи билет фаромадааст ва инро хостам ҳатман барои шумо расонам. Ин ширкатҳои куҷо аст ва аз куҷо парвоз мекунанд? Албатта ки аз тарафи Россия аст ва ҳар чизе ки аст аниқ дақиқ мекунем ва пешкаши шумо мегардонем. Барои дигар бародароне ки дар муҳоҷират ҳастанд, мехоҳанд ки Тоҷикистон биёянд ё ки аз Тоҷикистон ба Россия сафар кунанд, ҳатман ва ҳатман лайк ва дар пешатон кадоме бошад гап занед дар видео лайк монад ва видеоро ҳатман дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунад. Ҳозир ман мефаҳмонам ҳамаашро пурратар дар назди шумо, дар рӯпарӯи шумо. албатта ки ин хабар имрӯза аст. Ман ҳозир мехонам ва бо диққат гӯш кунед ва мехонам ҳам ба шумо мефаҳмонам. душанбе 27/04/2021 ширкатҳои ҳавопаймоии Россия ки ҳавопаймоҳояшон миёни Россия ва Тоҷикистон парвозҳои чартерӣ анҷом медиҳанд, аз пас рафтани нархи чипта хабар доданд. тибқи иттилои манбаъҳое ки хабаргузори Русия Спутник мусоҳиб шудааст, арзиши чипта 50% коҳиш ёфтааст. пасравии нархҳоро ширкати Сибирские авиалинии тасдиқ намуд. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. Яъне дӯстони азиз, дар ин ҷо 50% нархи билет арзон шудагия ки ин аз тарафи кадом ширкат аст? Ширкати Сибирские авиалинии. Бо диққат гӯш кунед дӯстон. Дар хабарҳои ҳам дар Спутники Россия ва ҳам дар хабари аниқ дақиқ, яъне ки чӣ хеле ки мегӯем аниқ дақиқ баромадааст ва дар ин ҷо Амид Ховар, яъне хабари расмӣ аст. ҳоло нархи чипта дар хатсайри Хуҷанд Москва 8400 сомонӣ, яъне ки ба доллар мегардонем $735 мебошад. чунин тарофа нисбат ба шаҳрҳои дигар Россия вобаста аз вақти парвоз ҳисоб карда мешавад, хабар доданд намояндагони ширкат. яъне дӯстони азиз, айни ҳол ҳоло нархи чипта, ҳоло нархи чипта 8400 сомон аст ки ба доллар $735 мешавад. ҳозир ман бо диққат боз гӯш кунед ки дар ин ҷо чӣ мегузарад. мавриди зикр аст ки арзиши чиптаҳо дар қиёс ба ҳафтаи гузашта хеле коҳиш ёфт. қаблан барои парвоз аз Тоҷикистон ба Россия шаҳрвандони ҷумҳурӣ бояд 15000 сомонӣ, яъне ки тақрибан $1400-1400 мешавад, пардохт мекарданд. қаблан директори агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон Икром Субҳонзода зимни мулоқот бо намояндагони 4 ширкати ҳавопаймоии Россия бо исрор аз ширкатҳои ҳавопаймоии Россия тақозо намуда буд нархи чиптаҳои парвозҳои чартериро коҳиш диҳанд. ҳозир дар бораи анамун хабаре ки гуфтем, Икром Субҳонзода, яъне ки директори агентии авиатсия гуфтагия, ман барои шумо боз ӯ суҳбате ки кардагия боз барои шумо мефаҳмонам. ёдовар мешавем ки масъалаи беасос боло бурдани нархи чиптаҳои ҳавопаймоҳо дар масири шаҳрҳои Тоҷикистон ва Россия аввали моҳи апрел дар ҷаласаҳои корие ки дар агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоии Россия назири Сибир, S-Half Airlines, Ютер, Уральские авиалинии ва Северный ветер доир гардида буд, 2 маротиба баррасӣ шуд. аз намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоии Россия даъват ба амал оварда шуд ки барои ҳарчи зудтар коҳиш додани нархи чиптаҳои ҳавопаймоҳо тадбирҳои муассир андешанд. яъне дӯстони азиз, намояндагони худмон аз Тоҷикистон бо 4 намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоӣ гуфтанд ки нархи чиптаро арзон кунед ва албатта ки 50% ҳозир нархи чипта аз Россия ба Тоҷикистон арзон аст. ба ҳамин хотир дӯстон, ҳозир дар бораи анамун директори агентии авиатсия суҳбат карда буд. пеш аз ҳамин хабар ман ростига гуфтам рӯзи якшанбе ба шумо мерасонам ки вақт нашуд, ҳозир боз барои шумо пурратар мефаҳмонам. масъалаи пешгирӣ беасоси болоравии нархи чиптаи ҳавопаймоӣ дар хатсайри самти Федератсияи Россия дирӯз зимни ҷаласа дар агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор дода шуд. директори агентии авиатсияи гражданӣ Икром Субҳонзода зикр намуд ки
ҳадаф аз ҷамъ омад дар асоси дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба танзим даровардан нархи чиптаи ҳавопаймо ва роҳ надодан ба болоравӣ беасоси аз шаҳрҳои ҷумҳурии тоҷикистон ба шаҳрҳои федератсияи Россия мебошад. ҳамин тавр маротибаи дуюм бо намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоии федератсияи Россия дар ҷумҳурии тоҷикистон Сибир, Ютер, Уральский авиалинии ва Северный ветер оид ба масъалаи болозикр суҳбати ҷиддӣ сурат гирифт. чхеле ки дидем дар ин хабар ҳозир ман шумодан мегӯям ки ин хабар кадом хабар буд, яъне ки кадом рӯз буд. 23/04/2021. дӯстони азиз, ҳар чизе ки мегем факт ва далелаш хати мегем. ба ин хотир дӯстон мо ин рӯзро мақсад камтар вақт мо нашид, ба ин хотир ман ҳозир барои шумо пурратар фаҳмондам. хеле ки пеш аз ин ман барои шумо гуфтам ки нархи чипта поён рафт ва дар он 4 ширкат пеш аз ҳамин нархро ба поён овардан рӯзи 23 суҳбат карда буданд, яъне масъалаи ҷиддӣ дар бояд суҳбат кардан ки нархи чипта беасос боло набаранд ва имрӯз 50% яъне ки поин рафт. барои ҳамин дӯстон беҳтарин хабар аст як лайк ва фикртона дар комментария бинависен, видеоро ҳатман падлица кунед барои заҳматҳо ва талошҳои мо. ҳозир ман дар офис нестам ва албатта ки ҳар куҷое ки бошам якумшида пешкаши шумо мегардонам. дар ҷаласа зикр шуд ки ширкатҳои ҳавопаймоиро зарур аст ки ба ҷои баланд бурдани нархи чиптаи ҳавопаймо шумораи парвозҳоро зиёд намоянд. дар ин сам агентии авиатсияи гражданӣ омадааст ки ҷиҳати иҷозати саривақтии парвозҳо дар асоси қарорҳои дахлдори ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемикӣ барои пешгирии интиқол ва пайдоиши сирояти анъамин вабо дар ҷумҳурии тоҷикистон чораҳои дахлдор андешаанд. вобаста ба танзим нархи чипта ба ширкатҳои ҳавопаймоии федератсияи Россия мактуб ирсол гардидааст, вале масъала то ҳол ҳалли худро наёфтааст. мутаассифона бино ба номҳои ҷавобии онҳо нархҳои чиптаи ҳавопаймоҳо ҳанӯз баланд мебошанд. ба ин мақсад аз намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва тадрибот эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ҷиҳати назорати танзими нархи чипта ва роҳ надодан ба болоравӣ беасоси он дар ҳамоҳангии чораҳои масъала мусоидат намоянд. тазаккур дод директори агентии ҷаласа чунин қарор қабул намуд. якум аз намояндагони ширкатҳои ҳавопаймоии федератсияи Россия дар ҷумҳурии тоҷикистон Сибир, Ютер, Уральский авиалинии ва Северный ветер қатъиян дархост карда мешавад ки ҷиҳати поён бурдани нархи чиптаи ҳавопаймо дар ҳамкорӣ бо ширкатҳои ҳавопаймоии федератсияи Россия дар муддати 2 рӯз чораҳои дахлдор андешанд. дар сурати поён набурдани нархи чипта агентии авиатсияи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати манъ намудани парвозҳои чораҳои дахлдор меандешанд. нархҳои пасттарин ва баландтарини чиптаи хатсайрҳои парвозҳои самтҳои федератсияи Россия ҳар моҳ ба агентии авиатсияи гражданӣ ва прокуратураи нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карда шавад. яъне дӯстони азиз, беҳтарин хабар буд, беҳтарин пешравӣ буд ки дар муҳлати 2 рӯзе ки рӯзи 23 гуфтанд ки ҳамхел дар маҷлис ки бояд 4 ширкате ки дар тоҷикистон мақсад суҳбат кардан бояд чикор кунанд, нархи чиптаро арзон кунанд ва албатта ки баъд имрӯз таърихи 27/04/2021 хушбахтона нархи чипта аз федератсияи Россия ба Тоҷикистон 50% арзон шуд. ба ҳамин хотир дӯстон ин хабар бисёр хабари хуш аст ва хостам ин хабарро барои шумо пешкаш кунам. беҳтарин хушхабар буд ва беҳтарин хушхабарро иншоалло бо рӯзҳои наздик аз Тоҷикистон ба Россия нархҳои чиптаро бо нархи арзон. ҳатман видеоро паҳн кунед ва наздиконатонро гап занед, дар каналро обуна шаванд ва дар ҳамин видео лайк монанд ва видеоро ҳатман падлица кунанд. худованд нигаҳбонтон бошад. хабарҳои хушро интизор шавед. мо ҳамеша дар хизмати шумо ҳастем. раҳмати калом.